ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر، كريم لما يغمر. لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار، فإذا بالكسر يجبر، قادر على ما لا يقدر. لما تصير مرا قل يا ربي يا الله. سلام دوستانی عزیز، خوش آمدید با کانال اویلوی ما. امیدوارم خانواد و تنصیحت هستید. رحمت که با ما هستید، ما رو تماشا میکنید، دستگیری میکنید. خداوند از هر یکی شما راضی باشد. خیلی که میبینید بلوگ امروزی خود را از تازه کردن خانه ها آغاز میکنم. با من باشید دوستان.
поёни видеои гузашта якчанд хел савол шуд, ки шумо барои чӣ соати 5 ба кор меравед ва чӣ хел кор будааст, барои чӣ фиреб хӯрдед. Ва дар ҳамин ҷо хостам ба комментарияҳои шумо камтар ҳам бошад ҷавоб диҳам. Шукронаи худо, ман ҳамчун пекар шуда дар пекарнӣ кор мекунам ва кори мо соати 5 саҳар сар мешавад то 5 бегаҳ. Ва чӣ хел ман фиреб хӯрдам, яъне ки рӯзи аввал соати 5 биё гуфтагӣ буданд ва фаромӯш карда буданд, ки рӯзи якшанбе соати 6 сар мешавад гуфта ба ман гӯянд. Барои ҳамин рӯзи якшанбе ман соати 5 рафтам, ки дар маҳкам телефонҳоямро низ надода будам ва омадам боз чӣ хеле ки шумо дидед, рафтам ки маҳкам. Баъд аз он соати 8:30-9 рафтам, ки гуфтанд, ки бахшиш ҳамин хел корро дертар сар кардем. дар ин ҷо гилемчаҳои ванна ва ҳоҷатхонаро шустам. хушаванд худоход мепартоям. дар ин ҷо ҳозир ман худобад расольник тайёр мекунам. 1-4 устухонҳоро мондам ҳозир ҷӯшад. дигар кори расольникро давомашро кардан мегирам. чӣ хеле ки мебинед, устухонҳои мо ба ҷӯш даромад. акнун кафкҳояшро гирифта мепартоем. дар ин ҷо дигар чизҳоро ҳозир майда реза карда тафт медиҳам. дар ин ҷо ҳамаи картошка, пиёз ва сабзи томатро тафт дода ҷудо ба даруни бульёнамо рехтам. боз лӯбиёи таркардагӣ буд. ҳозир расольникро дар оби ҷӯштар карда будам, шустам. расольникро низ меандозам. чӣ хеле ки мебинед, бодиринги салимро реза кардам 4 кунҷа ва тахвирокамо меандозем. бисмиллаҳирраҳмонирраҳим. на расольники мо ҳам тайёр шуд. мо ҳозир ба хӯрдан сар мекунем. ба мо иштиҳоитон равон, касоне ки варда истоданд, иштиҳоитон. дар ин ҷо нисфи шаб аст ва ман тесте карда истодам. худоход ба кор аст барои фарзандон тайёр кунам онон, то ин ки пагоҳ хӯранд. худо хоҳад камтар мекунам. хамираш мехел ранги хамири питса кардам. хамири дурӯжу ширу обу камтар намак, шакар ва камтар равған. аввал истед бинед ҷи и хел мемонед, барои ки набурод гуфта ана мехел ва арӯи сирӯш ана мехел печонда меравед. печонда равед ва охираш нишон медиҳам чӣ хел маҳкам кардам дар кор, ки набарояд. охираш фомудед даруни ваш даруре. ана мехел акнун тохтед. чӣ хеле ки мебинед, ана қадар тесте кардам, бисёр не. ҳозир мепазам худо хоҳад. дар ин ҷо як дона зарди тухмро ва як дона зарди тухм камтар об ҳамроҳ кардам. шир ҳамроҳ мекардам, лекин ин дафъа об ҳамроҳ кардам. бинам ки чӣ хел мешавад. барои санҷиш буд ин. барои ки як хел дона об ҳамроҳ
نگاه میکنم چی خیلی میگوید او بود و تو. پس این چقدر که میبینید سسکای ما تیار شد. سسکا تسته کنم سهر خود و فرزندون تیار. در آخر همین کامنتاری رو موندم چون که این مادری عزیز از همه ما و شما التماس کردند که دو دستی بر دعا برداریم تا اینکه به دیدار فرزندانشان رسند. خداوند این مادر را به دیدار فرزندانشان رساند و اینچنین تمام غریبان را خداوند در پناهش نگهبان باشد. باقی سربلند و خانه آباد باشد.